ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам ва касани азиз хубен. Хуш омадем ба канали Душанбешо ва Бобоҷон офисиал. Аз ҳаматон хоҳиш як донаги лайкро бизанем ба овладҷонои азиз. Ҳама каса бин я ҳаракат як дастгири дига кунем. Пешакия чида бугум дар нами рӯи экран бе ҷамъи 7 ана мақсад WhatsApp мо мебуроя. Ана ин картаи Сбербанк ам дора ба овладҷонои азиз. Хира карданемониш ай ҳаматон хоҳиш ба овладҷоно скриншот карда гирен барои чипта харидорӣ кардан. Дар инҷа наси номерои Душанбе чи номер картаи мақбулатон мепартоямтон ба овладҷонои азиз. Лайкро бзанен. Ай бозӣ беҳад чипта кам мондагӣ ба 4600 уже камаш мондагӣ. Дигар росигар ана ай вақти ку канал уч шидагӣ масалан времена маҳкам шидагӣ ана ҳисобасадаш накардесем ба овладҷоно. Ҳаматон медонен гарени систай я дастгирӣ кунем ба овладҷоно. Баъд бачаҳое ки ай канали Душанбешо оз моро тамошо дорен шароина комментария ҳамина моро бинен Бобоҷон офисиал ссилкаша мемонам. Обязательно навода подписаться кунем. Агар мабодое ки товай ҳуи шидана чиптара тамом кунем ба овладҷоно. Дар анами канали Бобоҷон офисиал ҷанбасти бозиро мегзорнем. Касе чипта харай бо мегум ҳамон WhatsApp ҳамон Сбербанк мо дар WhatsApp мо муроҷиат кунем. Ҳамаша пара карда бариш мо мефаҳмонад. Ина шоҳҷоизои бозӣ 100 тай дига конверт пули 200 рубл ё ки 25 сомон ай Тоҷикистон нархи чиптай. Любоид 5 та биги 1 та падарка, 10 та биги 2 та падарка, 3 таш аксия қати 500 рубл мешавад. Ҳаракат кунем, шансай даст натен. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. Ҳазор омад барои фаҳмидантону барои дастгиритон ба овладҷонои азиз.